бародари азиз, агар хоҳӣ ки соҳиби шӯҳрату мақоми баланд гардӣ, соҳиби иззату ҳурмат байни мардум гардӣ, ки он иззату шӯҳратро чизе халалпазир нахоҳад кард, агар хоҳӣ ки бемулк соҳиби амн бошӣ, бепулу мол бой гардӣ, барояд илм лозим аст ки соҳиби ҳамаи инҳо хоҳӣ гардид. Бикӯш то аз ҳар ҷое ки имкон дорӣ илмро талаб намоӣ. ту худ манфиати онро дарҳол хоҳӣ дид. агар дар талаби илм шабҳои камеро сарф карда меҳнаташро бардорӣ, меваву лаззати он илмро тамоми умр хоҳӣ чашид. ҷиҳати дигари мақоми волои илмро зикр карда ҳакиме мегӯяд: ба таҳқиқ ки инсон аз дигар махлуқҳои Аллоҳ бахусус ҳайвонҳо бо илму адаб ва сухангӯӣ фарқ мекунаду бас. агар ки инсон соҳиби илму адаб нест, пас фарқияти ӯ аз ҳайвон дар чист? чӣ гунае ки шоир мефармояд: назди арбоби ҳунар пояи имон адаб аст. назди арбоби ҳунар пояи имон адаб аст, лоҷарам пешаи мардони сухандон адаб аст. одамизоде агар беадаб аз одам нест, одамизоде агар беадаб аз одам нест, фарқ мобайни бани одаму ҳайвон адаб аст. ва дигар ин марде аз Абдуллоҳи Муборак пурсид: эй Абдурраҳмон, ба кадом кор диққати аввалин дараҷа зоҳир кунам, яъне рӯзамро барои он сарф кунам? дар хондани Қуръон ё дар талаби илм? Абдуллоҳи Муборак пурсиданд: оё аз Қуръон кофӣ оятҳоро медонӣ ки намозатро адо намоӣ? Он мард гуфт: бале. Абдуллоҳи Муборак гуфт: пас ба талаби илм диққати асосӣ зоҳир намо, зеро ки бо илм то Қуръонро мефаҳмӣ. дар ҳадисе ки имом Муслим дар саҳиҳашон овардаанд, ривоят мешавад ки боре ҳазрати Умар ибни Хаттоб ҳангоми хилофаташон яке аз вазирҳои худро мепурсад ки дар Макка киро раис эълон кардааст. он вазир дар ҷавоб мегӯяд: ибни Абзарро. ва ҳазрати Умар мепурсад: кист ӯ? вазир мегӯяд: яке аз ғуломони озодкардаи мо. ҳазрати Умар бо тааҷҷуб хитоб мекунад: ту ғуломро раис эълон кардӣ? ва он вазир мегӯяд: ба таҳқиқ он ғулом ҳофизи кулли Қуръон аст ва илми фиқҳ ва меросро хело хуб медонад. бо шунидани ин сухан ҳазрати Умар мегӯяд: оё паёнбар нагуфта буд ки худованд тавассути ин китоб мардумонеро боло мекунад ва мардумони дигарро поён? бубинед чӣ гуна илм як марди ғуломро то он ҳад баланд кард ки ҳатто сарвари қавм гардонид. ҷамоли мардумӣ аз ҳилм бошад. ҷамоли мардумӣ аз ҳилм бошад, камоли мардумӣ аз илм бошад. туро пироя аз дониш падид аст, туро пироя аз дониш падид аст, ки боди хулдро дониш калид аст. коре ки туро ба ҳақ расонад илм аст, моле ки зи ту кас наситонад илм аст.
جز علم مکن بدر قدردار جهان، راهی که به مقصد برساند علم است. هرگز دل من ز علم محروم نشد، کم ماند ز اسرار که معلوم نشد. 72 سال فکر کردم شب و روز، معلومم شد که هیچ معلوم نشد. و دیگر شیخ الرئیس ابن سینا خردمندانه میگوید: ترک بنما جمله را جان بر همه معوا بود. ترک بنما جمله را جان بر همه معوا بود. پیشرفت و بهتری جان ها همه با علم هاست. جان مثال شیشه است و علم مانند چراغ. جان مثال شیشه است و علم مانند چراغ. حکمت انسانی را روغن حسابیدن رواست. تشکر زیاد به دقتتان. السلام علیکم و رحمت الله.